хориҷи кишвар ва меҳмонон аз гӯшаи канори мамлакат дар шаҳри Хуруғ ба ҳисоб рафта, имрӯз бо иқдоми соҳибаш, соҳибкори муваффақ Султонбахш Мардонаева бо дар назардошти ниёз ба макони табобат ба ихтиёри табибону маризон супурда шуд. Ин меҳмонхона соли 2016 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон расман ифтитоҳ гардида, баҳри қабули сайёҳон ва меҳмонон аз хориҷи кишвар саҳмияи арзишманд дошт. Меҳмонхона дорои шароитҳои замонавии меҳмондорӣ буда, дар иртибот бо паҳншавии касалии сироятии коронавирус ҳамчун нуқтаи табобатӣ ба ихтиёри табибон супурда шуд. Ба гуфти Султонбахш Мардонаева, ҳукумати кишвар ташаббуси моро ҳамчун соҳибкор дастгирӣ намуда буд ва имрӯз вақти он расидааст, ки мо низ дасти мададро бари аҳолӣ дар алоқамандӣ бо паҳншавии марази аср дароз намоем. Ман директори меҳмонхонаи Сарез, ки дар солҳои 2016 бо дастгирии ҷаноби олӣ президентамон Эмомалӣ Раҳмон ира кушода будем. Сарташаккур барои ҳукумат, ки ман ана дар ҳамин рӯзи сахте, ки барои ман дастгирӣ карданд, манам бо ана ба ҳамин рӯзи сахте, ки омадааст, манам тайёрам, барое ки ҳозир одам, ки дар ҳамин чиз нест, барои он ки касалӣ ҳозир дар чӣ пур шудааст, дар хоруғе ки пур мешавад, ана ман ҳама тарафа тайёрам, ки и барои мо ин моли дунё чӣ дар кор, кош ки одамон сахт саломат шаванд. ҳазор ташаккур зиёд барои ҷаноби олӣ, барои раиси шаҳрамон, барои раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. меҳмонхонаи Сарез дорои 56 ҷойи хоб буда, дар он утоқҳои дуҳуҷрадор ва сеҳуҷрадор ҷо доранд. Бо ибтикори роҳбарияти меҳмонхона тамом чораҳои лозимӣ барои қабули маризон мусоид оварда шуда, дар сурати зарурият дарҳои меҳмонхонаи Сарез ба рӯи табибон ва ниёзмандон бозанд.